салом дӯстон, дишаб бозиҳои даври панҷуми рақобатҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо баргузор шуданд. Бозиҳои ҷолиби дидании шаби гузаштаи рақобатҳо артиши сершумори тарафдорони футболро дар дили шаб беқарор карданд. Бозии марказӣ ба ҳамагон маълум буд. Дидори дастаҳои Манчестер сити ва ПСЖ. Инҷо интригаҳо зиёд буданд. Мо имрӯз дар бораи бозиҳои асосӣ гап мезанем. Аммо пеш аз сар кардан бори дигар хоҳиш мекардам ки ба канали мо подписатсия кунед ва ин видеоро лайк монед то ин ки баъд дигарон ҳам пахш шавад. Меҳнати мо қадр гардад, сифати кор ҳам боло меравад. Акнун дар ягон ҷо баъз рушнед, мо бошад сар мекунем. Пеш аз сар кардан бояд хотиррасон кунем ки сарпарасти барномаи мо ширкати 1x мебошад. Чун анъана пас аз Лигаи Чемпионҳо рақобатҳои Лигаи Аврупо баргузор мегарданд ва барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед аз 1x истифода кунед. Зеро онҷо коэффициентҳои баланд пешниҳод мегарданд. Дар роҳи регистратсия кунед ва истифодаи промокоди MG0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то $100 бонус медиҳанд. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Хасгирии МЕССИ барои мағлубият дар бозии аввал, бархурди футболбозони бо маҳораттарин, будани чеҳраҳои сафи аввали футбол дар майдон, дербии доллар, дербии нефт, дербии хоҷагони араб ва ҳоказо. Ин буд интригаи бозии марказӣ. Супертриои дастаи ПСЖ дар ҳайати асосӣ ба майдон ворид шуданд. Аз шунидани номи Месси, Неймар ва Мбаппе тани дилхоҳ паҳлавон ба ларза медарояд. Ва аммо таври худи бозӣ нишон дод аз ҷиҳати бозии коллективӣ Сити ва ПСЖ дар сайроҳои гуногун қарор доранд. Сити дар осмону ПСЖ дар замин. Парижиҳо кӯшиш карданд ки мисли бозии қаблӣ аз контрҳуҷумҳо истифода карда муваффақ шаванд. Дар як лаҳзаи дидор ҳимоятгари англисо Ҷон Стоунс худашро Месси ё Неймар эҳсос карда ба финту дриблинг пардохт. Дар натиҷа тӯбгирии бозингарони ПСЖ ба лаҳзаҳои хавфнок овард, лекин Мбаппе манчестериҳоро бахшид. Қисми аввал бе гол ба анҷом расид. Дар нимаи дуввум Месси дар натиҷаи комбинатсияи олӣ бо Андер Эрера тӯбро то бо Мбаппе расон. Килиан ин навбат иштибоҳ накарда аз мобайни пойҳои Эдерсон тӯбро ворди дарвозаи англисо кард. Пешсафии ПСЖ танҳо 13 дақиқа давом кард. Ба иллати кӯмак накардани ҳамлагарон ба футболбозони хатти дифоъ ва шумораи ками бозингарон дар хатти муҳофиза ба голи якуми Сити овард. Раҳим Стерлинг ки дар мавсими ҷорӣ ин рақобат барои ӯ танҳо бозии панҷум дар ҳайси асосӣ буд, собит кард ки то ҳол ба корномаҳои бузург қодир мебошад. Голи якум бозии Ситиро танҳо қавитар мекарду боварии футболбозонро бештар. Дар дақиқаи 76 Бернардо Силва, Риан Марез ва Габриэл Жезус нишон доданд ки дар майдон як суперсегунаи дигар ҳам мавҷуд аст. Ҳамин тариқ бозӣ то охир бо бартарии Сити ҷараён дошт. пирӯзии манчестериҳо аз рӯи адолат буд. ҳисоби бозӣ воқеиёти майдонро дақиқан тасдиқ мекунад. Дар бозии дигари гурӯҳи А Брюгге даступо хӯрда шуда аз Лейпциг бо натиҷаи 5-0 шикаст хӯрд. Мағлубияти Брюгге боиси он шуд ки ПСЖ дақиқан дар зинаи дуввум боқӣ мемонад. Сити бошад бо ишғоли мавқеи якум аз гурӯҳ мебарояд. Лейпциг ва Брюгге дар даври охирин барои Лигаи Аврупо мубориза хоҳанд бурд. Ин аз натиҷаи бозиҳояшон бар зидди МанСити ва ПСЖ вобаста хоҳад буд. Дар гурӯҳи Б ғайр аз баромадани Ливерпул ки кайҳо рохатро ба даст овард, ҳамаи чиз монанди риштаҳои ҷуроби бадахшонӣ омехта шуд. Ливерпул ғалабаи қатории худро бар Порту соҳиб гашт. Милан бошад тавонист бо ҳисоби 1-0 Атлетикоро мағлуб кунад. Голи ягонаро Мессиас зад ки чанд муддат пеш ба ҳайси курьер кор мекард. Ҳамакнун Порту 5 гол дошта, Атлетико ва Милан дар ҳисобашон 4 имтиёзӣ доранд. Кори Атлетико дар даври охирин осонтар хоҳад буд. Шогирдони Симеони бар зидди Порту рақобат хоҳанд намуд. Рақиби Милан бошад Ливерпул аст. Се даста имконияти гирифтани зинаи дуввумро доранд. Дар гурӯҳи С ҳамаи чиз мисли ситораҳои дурахшон дар шабҳои тори рӯстаҳои баландкӯҳ аён шуд. Аякс бо зинаи якум ба плей-офф баромад. Шогирдони Тенхак бар Бешикташ бо ҳисоби 2-1 дастболо шуда панҷумин ғалабаро дар бозиҳои гурӯҳӣ соҳиб шуданд. Дар бозии дигари ин гурӯҳ Спортинг Боруссия Дормундро мағлуб карда зинаи дуюмро ба худ ихтисос дод. идомаи мавсимро Холланд дар Лигаи Аврупо мегузоронад. Борои Эрлинг моҳи бисёр душвор буд. Пештар аз ин мунтахаби Норвегия ба ҷоми ҷаҳон набаромад. Акнун Боруссия аз Лигаи Чемпионҳо бенасиб монд. Агар осебҳои он намешуданд, натиҷаҳо метавонистанд дигар бошанд. Дар гурӯҳи Дям ки ба куҷо меравад маълум шуд. Реал Мадрид афсонаи шерифро дар Лигаи Чемпионҳо хотима бахшид. идомаи афсонаро дар китоби Лигаи Аврупо метавонед хонед. ҳисоби 3-0 Реалро дар зинаи якум ва шерифро дар мақоми сеюм гузошт. Интер дар бозии дигари ин гурӯҳ Шахтёрро бо ҳисоби 2-0 шикаст дода зинаи дуввумро моли худ кард. Шахтёри Украина бе мусобиқоти аврупоӣ монд. Чунин буданд натиҷаҳои даври панҷумӣ бонустарин мусобиқаи бошгоҳӣ. Пеш аз даври охирини бозиҳои гурӯҳӣ исми 11 дастаи плей
плей-офф маълум шуданд. Айни ҳол рӯйхати даври яккашниҳоиро 4 дастаи англисӣ, 2 тим аз Италия ва 1 дастаи аз кишварҳои Фаронса, Нидерланд, Португалия, Испания ва Германия ба даст оварданд. Килиан Мбаппе кайҳост ки қарори ниҳоиашро баровардааст. Футболбози фаронсавӣ дақиқан ба дастаи Реал Мадрид меравад. Ҳеҷ чиз сайри рӯи Мбаппе шуда наметавонад. Амлагари 22 сола аллаке ба хешу пайвандон ва наздиконаш ишора кардааст ки ӯ аз мавсими навбатӣ шарафи дастаи Реал Мадридро ҳимоя хоҳад кард. Роҳбарияти парижиҳо бо тамоми роҳу усулҳо кӯшиши нигоҳ доштани Мбапперо доранд, аммо Килиан ба гапи ҳеҷ нафаре аз онҳо гӯш намеандозад. Директори варзишии ПСЖ Леонардо талош намудааст ки тавассути ашхоси наздики Мбаппе ба қарорҳои ӯ таъсир расонад, аммо Мбаппе дар андешааш устувор аст. Вақте ки дар авзанаи трансферии тобистона Лео Месси ба сафи парижиҳо гузашт, бисёриҳо ҳадс мезаданд ки футболбози 22 сола барои имконияти бозӣ кардан бо Месси ақидаашро дигар мекунад. Бо гузашти вақт маълум шуд ки будан ё набудани Месси дар ПСЖ барои ӯ аҳамияте надорад. ӯ нақшаҳои худро тағйир доданӣ нест. Бо пайдо шудани хабарҳои Зидан ва ПСЖ мишмишҳо боз тамоюли афзоиш доранд. Гуфта мешавад ки Зидан ба ПСЖ меояд. Дар ин мавзӯъ овозҳо баромаданд ки барои кор бо легендаи футболи Фаронса ва ҷаҳон Мбаппе аз Реал Мадрид рӯй мегардонад. Ва аммо аз амалҳои амлагари 22 сола маълум мешавад ки ӯ барои ҷомаи амал пӯшонидани орзуи худ аз ҳамаи чизи рӯи олам даст кашида нест. Фикр кунед, ба ПСЖ футболбозонеро мисли Месси ва Рамос оварданд ва ба Мбаппе маоши баландтар аз Мессиро ваъда карданд. нархи 200 миллион евро ӯро нафурӯхтанд. Ҳамакнун эҳтимоли омадани Зидан ба Париж аст. Агар аз ҳама ин Килиан Мбаппе даст кашад, бояд боиси эҳтиром бошад. Ин бача барои орзуи худ аз ҳамаи чиз оғоз карда аз маблағи бузург то кор бо беҳтарин мутахассисон рӯй гардон. Проекти нави Реал писанди Мбаппе аст. Дар Мадрид бовар доранд ки то омадани футболбози фаронсавӣ ҳеҷ чиз тағйир намеёбад. Дар лоиҳаи нави Реал чеҳраи меҳварӣ маҳз Килиан Мбаппе хоҳад шуд. Ба ҳамин таом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.